иҷара сел шуштагӣ буд. Чанд дарахт аза чапа кард. Бисёри дарахтҳои чапа кард. Барам хад дарахт ҷотадаи кам монда. Имрӯз ҳанqa дарахт шинонем. Имрӯз ман хостум дар кӯҳи Варзоб якчандто дарахт шинонам, я 5 дона имрӯз ажда. Барои чӣ? Барои чӣ ки чанд дарахтҳоро сел задагӣ чапа кардак. Мумкин имрӯз не, дар оянда ҳамин дарахтое ки ман мешинонам хизмат кунад ба меҳмоно, ба туристое ки омада рафт мекунад. Ва шурӯъ мекунам якум сурохиро кандан. Дар рафти кор бели ман мешканад, вале ман роҳ афтода нестам. Ва кетманчаи худро гирифта давом метиҳам. Дуюм дарахтам мешинонам. Ва афсус, ин се дарахте ки дига буд, белам ки дига набуд.